Мега ки ҳамин аст расми сарои дурушт, гаҳе пушти зину гаҳе пушти зину, гаҳе зин ба пушт. Яъне мегӯд, бародар, и расми дунё ҳай, ки имрӯз ҷайбака пурри пулай, гап занид аз рӯи миллион, хушомад мегуфтагиҳо пур не, ки рӯзе бо мегӯд мешавад, ки гаҳе пушти зину, гаҳе зин ба пушт, кисаҳакат холӣ, рафиқҳои барат гурезон, худакат мемонӣ ҳайрон. Ҳамин мегӯ расми сарои дурушт. Баъзе бародарое, ки имрӯз Худо додаайтон, оши ҷонтон шавад, леки ҳамина фурӯшед, ки ҳа, ҳамиро донед, ки гаҳе пушти зину, гаҳе зин ба пушт. Барои ҳамон шумо метавонед дасти як камбағал бечораро бигиред. Ман ҳеҷ каса насиҳат намекунам, насиҳатгарам нестам, ба насиҳат худи ман ниёз дорам, рости гап. Леки ҳамин чизое, ки ду қаторе, ки мисол мефаҳмам, ман ҳамонро